ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумонаи Рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашро мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба сайти мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст. Бадро Mercedes-Benz C-класс ки сечка, соли бароиши 1995 сола ки бензин газ, ҳардуш кор мекунад, свети серебристи. Объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин. 4 баллони пачка мегад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, хадаҳои навкадагӣ, магнитофонамаш кор мекунад. Бадро мошин 100% мегад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Фурӯхта мешавад бо нархи 38000 сомонӣ, бо арзон муомилаи хубам дорад. 38000 сомонӣ арзонтар мешавад, мегад соҳибшон. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ва кадоми шумо хел сечка ки лозим бошад, маромат тамос кунед, рақамҳои мегафон дар рақамҳошон WhatsApp ҳам пайваст дорад. метавонед ки бештар маълумотҳои пурраша гиред, то қассум мегад, срочна дар кори арзона мешавад. хоб дӯстон, лайка фаромӯш накунед морен ва навори моро дар WhatsApp мотон падиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бардорон гурӯзавои камаз аст ки солша нагуфта, не ки сайстаниш беҳтарина мегад, дар ҳолати корӣ қарор дорад. ай ҷош заводид мешавад, аз ҷош чапа мекунад, хокай чизе ки набошад мебардора чапа мекунад. балоно средня дар ҳолати корӣ аст, 47 зуба мегад. хоб редактор намҷа хаймаш наистага. бардорон мошин мегад нахаду. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон, фурӯхта мешавад бо нархи 52000 сомонӣ. камаз бардорон бо арзона мешавад ки нахаду мегад, мегири фақат корта пеш мебарӣ. номерои тисел ва номерои расӣ аст. имо WhatsApp пайваст доранд. дигар вопрос, дигар маълумотҳои пурраша мегад, кадоме ки дар кора мегад занг зана ё ки нависа, ҳамаша ба шумо мефаҳманд. яъне ки маълумотҳои дигараша ба телефон гуфтага аст соҳибшон. камаз нахада бардор, айҷош заводи меша, ҳамаш қоидавӣ. ба кадоме то ки маъқул аст, рақамҳошон мондагӣ тамос гиред. шумо дам агар ахали мошинои боркаш, мошинои майда, хона, замин, квартира, чизе ки набошад барои фурӯхтан, маҳрамат сурат ва маълумот шароӣ кунед. мо инам реклама мегузорем, лайкамонед дариқ надоред. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бардорон Opel Astra F аст ки дар кузофи караван, соли бароиши 1997 сол гуфтага аст соҳибшон. бензин газ ҳардаш кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин нахадой. бардорон бо хайртон тамос гирифта мепурсем. раднои краска, 4 баллони 60 дискаҳои худаш, мотор аккумуляторамаш 100%. мошин хай 97, ҳолати миёнатара средня. бардорон ҳам хел тофтеса бохтон, ани хел нархшам арзонае. нархи мошин мегад 22000 сомонӣ, бо арзона мешавад. аз 22000 сомонӣ савдош дар назди капоти мошин. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. ба кадом то ки маъқул аст, маълумот рақамҳошро мондагӣ, метавонед ки пурра маълумот гиред, тоқа одамони харидор. аз шумо хоҳиш кардам менатои моро қадrdонед, лайки бепула гузорен ва навора силкаша дар WhatsApp мотон падиса кунед. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аст. бардорон ВАЗ 21099 ҳаст ки мошинои молодёжни соли бароиши 1994 сол гуфтага аст соҳибуш. бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр, коробка механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бардорон хай суръатҳои мошин бисёр набуда, чизе ки буд амора монде. мошин мегад нахадвай. бардорон 4 баллони средни, дискаҳои худаш, раднои краска, мошин срочно асум дар кора мефурӯша мегад бо нархи 7500 сомонӣ, бо арзонтара мешавад. аз 7500 сомонӣ савдои хубавдора мошин бошад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. ба кадоми шумо ки маъқул аст, маърамат номерои тиселшон мондагӣ кор мекунад, тамос гирем, бо арзон мекунад, сроша тоқа суми холӣ гуфтага алиш намешавад. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бардорон Opel Astra F аст ки дар кузофи хечбек, соли бароиши 1994 солае.
бензин газ ҳардаш кор мекунад. Авби мотораш 6 литри простой, коробка механикаи мошин мега дар лоти хуби технике қарор дорад. мошин мега хадавои нав кадаги аст, 4 диска, 4 броне, 70%, салон тоза, чихол, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошина биё аз пеш бин мега худад ба чашмот, баъд яъне ки дар назди капот бо савдо мекунем. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ бародарон, бо арзон мешавад ки мошина аз ҳама хубаш мега биё аз пеш бин, яъне ки ба савдо мекунем. 25000 сомонӣ бо савдо мекунам мошин дар территорияи шаҳри Душанбе. ба кадом токи маъқул аст, тоқа одамони харидор метавонед занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон, Toyota Camry аст ки дубайская, соли бароишаш 2008 сола ки бензини холия. Абё мотораш 2.4 литра, коробкаш автомата, сайзтани мошин мега беҳтарина, хай мелич кор дорам мега, мелич бародарон, ҳамин хел гуфтаги аст соҳибшон. Кондиционер, электропакет, 4 диска, 4 броне, 80%, тоқа бензини холӣ ка дигаштага мега, радной краска, салон шамтоза, меличовка кор дора гуфтаги, намедонам чия, яъне камай. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 74000 сомонӣ гуфтаги аст соҳибшон, бо яъне кадоме ки конкрет намехара, ягон чи муомила мекунем, не ки алиш намешавад. тоқа суми холӣ арзон мешавад дар назди капоти мошин, не ки алиш намешавад. аз шумо хоҳиш дорам ки беҳуда занг назанед. нархи мошин 74000 сомонӣ арзон мекунад. мошин бошад дар шаҳри Душанбе. ба кадом то маъқул аст занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон, бояд тага аст Opel Hatchback аст ки духали Свето, соли бароиша 1996 сол гуфтаги аст соҳибшон. бензин газ дорад, кор мекунад. авби мотораш 6 литра, коробка механикаи мошин мега дар лоти хуби технике қарор дорад. бародарон мошин 4 балони средни, 4 дисковой рамашка, хай состоянии балоно соз аст, радной краска, салоншам соза. 96 сола мега, сирошона сом дар кора мефурӯшем бо нархи 25000 сомонӣ. савдо муомила бардориш мега дар назди капоти мошин. мошин бошад дар ноҳияи 5 қарор дорад. ноҳияи 5 бародарон. ба кадом токи маъқул аст марҳамат тамос гирем. шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, техника, чизе ки набошад барои фурӯхтан, марҳамат сурата маълумот шарик кунед, реклама мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон, бояд тага аст Toyota Camry аст ки инашам дубайская бародарон ки 2007 сола бензини холия гуфтаги аст соҳибшон. абё мотораш 2.4 литра, коробкаш автомата, сайзтани мошин мега беҳтарина, то моҳи августа мега ҳуҷҷат дорад. аккумулятори пачка, кондиционер кор мекунад, электропакет, яъне ки мошин мега нахадо, 4 диска, 4 броне, 80% дорад. ба фикрами августи 2022 мегад бародарон, яъне ки қариби 11 моҳига ҳуҷҷат, ҳамаш 100% дубайская, радной краска сафед, мошин нахаду. фурӯхта мешавад бо нархи 75000 сомонӣ, бо арзона муомилаи хубам мекунем мега, алиш намешавад. тоқа вариантҳои суми холӣ мошин бошад дар пойтахт шаҳри Душанбе. ба кадоми шумо ки маъқул бошад марҳамат рақамошон мондагӣ метавонед дигар маълумот чагӣ, не ки соҳибшон беҳуда занг назананд, фақат одамони харидор. бародарон, аз шумо хоҳиш дорем ки лайки бепула гузоред ва навора подлиса кунед. шумо агар мошинхар бошед, нависед чӣ хел мошин, кадом сол, кадом марка, ҳамеша нависед. хафа нашед, кадом мошине ки мо ёфтем пешро шуд мемонем, кадомеш ки нашид фақат сабр мекунед, жиддат мекунед, мемонем. лайкора гузоред, дареғ надоред. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон, Opel Astra аст ки соли бароишаш 2000 сола ки бензин газ дорад, кор мекунад, гази Euro 4 дорад. абё моторша 1.6 литр гуфтага, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин, 4 балоне 80%, гази Euro 4 газ кор мекунад. хоб дисковой рамашка, 4 балоне 80%, серебристи свет, радной краска ҳамаш, яъне ки корбардон 100%. мошин мегад нахадай сум дар кора мегад арзонтар мефурӯшем. нархи мошин 35500 сомонӣ бародарон, бо арзона мешавад. мошини тоза бе ягон расход гуфтаги аст соҳибшон. хай худатон бо темболи маълумоташа бо пурра карда мегирем. мошин бошад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. 35500 сомон. мошина омада аз пеш бинед мега, не ки намо нашуд номерои мошин ягон чи гуфтаги нест. ҳамин номерои 58 ира метия наметия иша нагуфтиян. хатор ани хада гиред марама.
мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон бояд тайга аст Toyota Camry аст ки неки нагуфтанд ки иш Дубай аст ки американка Европа гуҷа иша аниқ мекунем соли бароишаш 2008 сола ки баъдон бензин газ ҳардаш кор мекунад объем мотораша 2.5 литр гуфтага коробкаш автомата сайсени мошин мегӯяд беҳтарин нахаду яъне камбудиша нагуфтан хатон аниқада мегирен кондитсионер электропакет яъне ки диска балон соза мегӯяд мошин яъне ки хайчхеле ки ранги дигар Camry дора ҳамаш ҳаста ҳамаш кор мекунад خب سروشنا میفروشه میگه با نرخ 73000 سومونی برادران ارزون میکنن از 73000 سومون معامله خوب دارد این اشار ماشین در تریتوری شهر خوجند قرار دارد کدام ماشین خرید میگه ماشین بیا از پیش بینم یعنی با سودا میکنیم برادران از شما فقط التماس دارن که ناراحت نکنم میگه بهوده فقط آدمانی کنکریت میخریدگی کدامی که میگه 10000 خرید ارزون میکنه میگه زنگ نزنه خوب باشه یعنی که ارزون میشه کمترک رقمشون موندگی مرامت تماس گیرین ماشین فروشی نوبتی است برادران دایو نکسی است که سویتی سفید سالی برایش 1995 ساله بنزین گاز دارد کار میکند объем موتورش 6 لیتری پراستوی коробка механика ماشین میگه نخدو خب بعدو خای کراسکای ماشین سویجی تودا توفتیسای خای بالونش هم سرنیای امی معلوماتش دیگه خیلی کم است ماشین نخدو میگه یعنی که معلومات چه بسیار داده نیست نکشود حجت خداوی یگو پوشیدگی چیزو معلومات نیست خیختون انیق میکنین خب فروخته میشد با نرخ 11000 سومونی گفتگی است صاحبشون با یگم چی ارزان میکنه بسیار بدن کمتر 11000 سومونی ماشین میشد قرار دارد در شهر بختر با کدام تو که ماشین خری انیق باشید مرامت رقمشون موندگی زنگ زنین از شما خواهش که لایک به پول گذارین و نمره پادیل کنین در واتساپ ما ماشین فروشی نوبتی است برادران واز 2107 است که молодежь نیست سالی برایش 1997 سال میگه صاحبشون بنزین گاز دارد کار میکند объем موتورش 6 لیتر коробкаш механика حالت ماشین میگه نخدو به ترین برادران ماشین میگه سروش نفروخته میشد با نرخ ارزان ماشین فقط یک خداوی میکنه میگه تمام همین خداویش میگه همون چیزی جورش گرفته میگه یعنی که ضبطای خداوی میکدگی را گرفتگی است میگه فقط کدا نکند کیلومترش میگه 100% نو است میگه خب موتور سوزا میگه خداوی خیامو ضبطش تایور میگیری فقط چه میکنی حجت ماشین میگه که بوچ دیگه نرخ ماشین بعد 6500 سومونی که با ارزون میشد از 6500 سومونی در نزد کاپوت ماشین میگه صاحبشون ماشین باشه در شهر حصار قرار دارد و کدام میتونم خیلی واز 2107 ارزونه که لازم باشد مرامت سفید ردنوی در خانه میگه بیا از پیش بین موتورش 100% فقط یک خداوی میکنید تمام میگه صاحبش خب دوستان اگر شما داخل ماشین فروشی خانه ماشین چیزی که نباشه برای فروختن صورت معلومات رو کنین فروشته میگذاریم این بود 12 ماشین فروشی تا ویدیو آینده خدا نگهدار